Салом алейкум ба ҳама дӯсто, бародаро. Хушомадед ба канали Азамблог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тағоев. Видеоро ки имрӯзаи мо дӯстон дар бораи Титаник аст. Ба касе ки ин видео интерес дар барномаи тамошо мекунем ва ҳатман дар канал подписатсия кардан фаромӯш намекунем. Мо бошад видеоро ки имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. дар бораи Титаник мо қариб ҳама чизро медонем ки ӯ чӣ гуна шикаст ва аз сабаби чӣ шикаст. ва бо ин яхе ки киштии Титаникро шикаст, бо ин чӣ шуд? Ин ях то ҳоло ҳаст ё ин ки на? Чӣ қадр ки мо медонем дӯстон, ин яхи айсберг буд ва вазни ӯ ба 420 000 тонна мерасад ва қисми зиёди ин ях дар таги об аст ва қисми камаш бошад дар болои об. ба гуфтаи шумо ин ях аз ин киштӣ чанд маротиба калон аст? Вақте ки ман ин киноро худам тамошо кардам, дар назари ман ин киштӣ дар назди ин ях ин қадар тофт. аммо ин яхи ҷавон, яъне ки айсберг 4000 сола буд ва барои ҳамин ҳам аз ин киштӣ дида хурдтар буд. дар вақтҳои пеш ин гуна яхҳо хело ҳам зиёд буданд, аммо дар замони мо бошад онҳо кам шудаанд ва баъзе аз онҳо дар даруни об дар уқёнуси яхбастаи шимолӣ ҳастанд. примерно бигирем, агар дӯстон ин ях аз соли 1910 моҳи июн ба даруни об меафтад ва роҳи худро пеш мегирад ва дар муддати 2 сол ин ях ба ҷои ҳамон ҳодиса мерасаду дар ҳамон ҷо бо ин киштӣ бармехӯрад. аҷоибияш дар он аст ки вақте ки ин ях ба даруни об меафтад, ин киштии Титаникро нав сохтанашро ба охир мерасонанд. чӣ қадр ки мегӯянд дӯстон, ин ях барои ҳамин ҳодиса шуда ин қадар роҳро тай кардааст ва ин киштиро интизор шудааст. ин гуна яхҳо, яъне ин ки айсберг, дар Гренландия бисёри вақт ҳастанд, аммо ин гуна яхи боқувваташро то ҳоло ягон кас надидааст. ин ях ин киштиро шикаста, ин киштӣ қариб 2 соат дар даруни об монд, аммо ин ях бошад баъд аз ин фалокат боз роҳи худашро идома дод то он вақте ки ӯ ба ҷоҳои гарм нарафта буд. ва ин ях ба Россия меравад ба даруни об ва дар соли 2013 дар тобистон ин ях об мешавад. баъд аз оне ки ин ях киштии Титаникро ғарқ кунонид, худаш як соли дигар ҳам меистад ва баъд об шуда меравад. ва ин буд видеоролики имрӯзаи мо. агар дӯстон ин видеоролик ба шумо писанд омада бошад, агар ин видео 70 лайк ҷамъ кунад, қисми ди ҳамин видеоро мебарем. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.